ассалому алайкум тамошобинони азиз. Мо имрӯз ҳамроҳи бачаҳом детский мир рафтем. Детский мирда скидка будааст. Якта обув мегирем гуфтем ки бо хела чиз харид кардем. Дар детский мир съёмка накардам, телефонам заряд надошт. Омадем инҷа пешхона снега пачида камтар съёмка кунам. Харидҳои кардаги маҳоҷи ҳамаша шурӯъ карда нишон медиҳем. Камтар камера кардам.